бозам дуруд шунавандаи бисёр азиз ва арҷманд. лоиҳаи фурсати донистан аст ва умедворам ки фурсати донистаниҳои дигар фаро расид ва бисёр ҷолибам ҳаст. хуб ин барномаи мо ҳам сабти видеоям мешавад ва ҳам аудиоподкасти онро шумо ҳафтаи оянда албатта тамошо хоҳед кард ва гӯш хоҳед кард. ва мо имрӯз як меҳмони бисёр азиз дорем. Гулноза Солиева, менеҷери барномаи фарогирии занони ташкилоти амонатии қарзи хурди Финка. хуб нафаре ки дар ҳоли дар эфир набуданашонам чанд бор номашона гирифтанд, чанд бор дар бораи ин клуб гуфтанд, чанд бор дар бораи корбори онҳо шунавандаҳои мо ки ё дурусттараш истифодабарандагони хизматрасониҳои бонкӣ ки мо бо онҳо телефонӣ тамос гирифтем дар ин бора гуфта буданд. ва умедворам ки имрӯз мо дар мавзӯи мақсаду ҳадафҳои молиявӣ ва ҷамъоварии пасандоз як суҳбати хубе хоҳем дошт. саломат бошед. ман ташаккур мегӯям ки шумо барои суҳбат омадед. ташаккури зиёд. биёед аввалтар аз ҳама дар бораи ҳамин барномаи фарогирии занони ташкилоти худатон як камакак маълумот бидин то шунавандаҳои мо донанд ки ин чӣ барнома аст, чӣ корҳоро анҷом медиҳед ва чӣ натиҷаро ба даст овардед. ташаккури зиёд. ман хеле шод ҳастам ки имрӯз дар ин ҷо иштирок дорам. ташкилоти Финка ки яке аз ҳадафҳои асосии мо барои сатҳи зиндагии аҳолиро баландтар бардоштан, саҳми худро гузоштан мебошад. мо як барнома таъсис додем, клуби бонувони Финка ном дорад. ин як платформае мебошад ки мо мехоҳем занҳоро муттаҳид кунем. фарқ надорад зан дар кадом соҳа кор мекунад. мехоҳем як ҷомеа созем, як платформа созем ки ба онҳо як хизматрасониҳои аниқ барои рушди малакаҳои онҳо, барои даромаднокии онҳо баланд шуданаш як барномаҳо ташкил карда мешавад ва омӯзишҳои зиёд, семинарҳо, чорабиниҳое ки барои махс ҳамаи мавзӯи мо дар ҳамин раванд аст ки барои даромаднокии онҳо баландтар гардад. ва Финка ҳам аз тарафи худ дар раванди ҳамин барнома ба онҳо ҳамаи хизматрасониҳое ки мо дорем бо як имтиёзҳои аниқ пешниҳод мешаванд. қарзҳо бо фоизҳои пасттар маҳз ба аъзоёни клуб, депозитҳо бо фоизҳои баландтар, кор нишон дода мешавад ва чӣ тавр бо он кору фаъолият кардан. ҳамаи ин дар раванди ин барномаи мо нишон дода мешавад. ҳама барои дастгирии занҳо, дастгирии бонувон мебошад. беҳтарин. хуб биёед бевоста ба саволҳое ки вобаста ба ҳамин мавзӯъ аст мегузарем. чаро ҷамъоварии пул амали хеле муҳим дониста мешавад ва мо ҳамеша фикр мекунем ки агар пул дошта бошем дигар ягон мушкилӣ пешорӯи мо буда наметавонад. чаро чунин аст? албатта мисол пул ҳамаи мушкилии моро ҳал намекунад, лекин будани он, ҷамъоварии он ба мо як эҳсоси амният. вақте ки мо устувор мебошем, устувории молиявӣ дорем, ин як ҳиссиёте аст ки мо ба худ боварӣ пайдо мекунем ва барои амалҳои мо ин як мусоидат мекунад. бубинед қариб ки ҳама шунавандаҳои мо ҳам намегузоранд ки ман дурӯғ гӯям, ё имрӯз ё паго пул ҷамъ кардани ҳастем. ҳамеша ҳамин хел нақша дорем, вале ҳамавақт ҳамин нақшаи мо ба таъхир меафтад. ягон чӣ пайдо мешавад, мо наметавонем ки пул ҷамъ кунем ва чаро чунин аст? чаро ҳамин кору нақшаи мо фақат ба таъхир меафтад, яъне ҷамъ кардани пул? бисёри вақт, ҳама вақт ҳам гуфта мешавад ки ин барои он ки мо дар назди худ як ҳадаф намегузорем. вақте ки мо як ҳадафи молиявӣ ба пеши худ мегузорем, ба мо ин як ёрӣ медиҳад ки мо ба як роҳ нишон медиҳад ки барои чӣ мо ҳамин маблағро ҷамъ кардан мехоҳем. агар ки мо ҳадаф надошта бошем, албатта ба кӯча мебароем ва ба ягон чизҳое ки нолозима ҳаст нороҳа мешавем ва ин пуле ки мо камтарак ҷамъ кардем сарф мешавад. бубинед ҳадаф ҳаст. масалан дар аксарияти шунавандаҳои мо мехоҳанд ки дар шаҳр хона бихаранд, вале бубинед ин як ҳадафе аст ки баъзан вақт аз доираи имкониятҳои мо дуртар аст. оё мешавад ки масалан харидани хона ҳамчун як ҳадаф бошад? албатта барои чӣ ҳадафҳои мо метавонанд кӯтоҳ муддат бошанд ва дароз муддат. мешавад ки ҳадафҳои хурде ҳастанд ки дар мобайни 3 моҳ ё 6 моҳ мо ба он расида метавонем ва ҳадафҳои албатта ҳастанд ки солҳо мегиранд. мисол харидани хона барои ягон оила, барои як шахс мумкин ин ҳадафи 10-сола бошад. барои он мо бояд оҳиста оҳиста ҳар моҳа барои мо ҳадафи худ як маблағро ҷудо кунем, то ки дар охир якбора пули калон пайдо кардан осон нест. яъне ҳам барои он ки мо ба ҷамъоварии пул одат кунем. фикр мекунам ки инам бисёр муҳим аст, одат кардан. хуб бубинед чанд мафҳум ҳаст пасандоз, ҷамъоварии пул, депозит, амонат, сарфакорӣ. умуман миёни онҳо ягон тафовут ҳаст ба назари шумо? албатта бисёри ҳамаи ин калимаҳо ба худ омехта ҳастанд, фаҳмиши онҳо ҳам омехта ҳастанд. агар ки бинем ин сарфакорӣ чӣ хеле ки шумо гуфтед, ин як одат барои мо ин як одат мебошад.
мисол ҷамъоварии пул ин як раванде ҳаст ки моро ба натиҷа меорад. ҳамон натиҷа ин ҳамон пасандоз мебошад. ва амонат ин метавонад ба воситаи бонк карда шавад ва метавонад ки ба воситаи ягон шахси сеюмам шумо карда метавонед. ин ҳама ин калимаҳо ҳама мебиёранд ба он ки мо ҷамъоварии пул маблағи иловагии худро зиёдтар кунем. хуб медонед мо дар мавриди сарфакорӣ зиёд мегӯем, вале баъзеҳо ба ҳамин назар ҳастанд ки маркетинг, таблиғ, реклама хароҷоти мардума зиёд кардааст ва мардум пул ҷамъ кардан наметавонанд. шояд яке аз сабабҳош ҳамин аст. ин андеша то кадом андоза дуруст аст? ба як андозае дуруст аст, барои он ки бисёр дар ҳамин омӯзишҳои саводнокии молиявие ки мо мегузарем, дар яке аз ҳамин пунктҳое ки дар он ҷо ҳаст, рабояндагони пул, албатта ҳамин таъсири реклама дар он ҷо ҳаст. вақте ки мо ба мағоза медароем, об нӯшидан мехоҳем, ташна ҳастем, вақте ки ҳамн рекламае ки нӯшокҳои газнокро масалан нишон медиҳад, уже автоматически дар майнаи сари мо ҳамин таъсир мерасонад ва ба ҷои оби оддӣ харидан мо меравем оби нӯшокии газнок ки ба нархаш бисёр камтар қиматтар аст. яъне таъсири реклама барои ҷамъоварии пули мо албатта таъсири худро, яъне инсон дар ин самт ҳеҷ кор карда наметавонад гуфтани ҳастед? метавонад акун мувофиқи ҳамин ҳадафҳое ки худ дорад, вақте ки ҳамон хулосабарорӣ мекунад, ягон қарор мекунад, ҳамин чизро дар назар гирифта метавонад. хуб, табист ки инсонҳо ягон нақша ягон яъне ки орзу доранд ва ин орзу ва нақшаҳо яктон нест. яъне инсонҳо якчанд орзу ва нақша доранд. мо ҳамеша нақшаҳои зиёд дорем. чӣ хел бояд афзалиятро муайян кунем? яъне кадом нақшаҳои мо, кадом орзуҳои мо бояд аввалтар бошад? ҳамин афзалиятро чӣ тарз муайян кардан мумкин аст? албатта орзуи нақшаҳои мо бисёр мебошанд. аз ҳама роҳи хубаш ҳамин аст ки онро дар ягон коғаз, варақ, блокнот гирифта аввал нависем, барои он ки ин ба мо як самт медиҳад ки ҳамун ба рӯйхате ки мо дар он ҷо дорем нигоҳ карда баъд ба худ аниқ мекунем ки як 3 ҳадафи асосии худро аниқ мекунем аз рӯи зарурӣ ва кадоме аз онҳо ба мо як таъсири дарозмуддат медиҳад ва ҳамин ба мо як самт медиҳад ки муайян кунем ҳадафҳои асосии худро ва ба ҳамон як нақшасозӣ кунем роҳ гузорем. яъне агар масалан харидани хона, харидани мошин ва харидани смартфон бошад, кадомаш ба назари шумо бояд аввал бошад? ин мувофиқ ба ҳамон шахс аст. кадоме аз онҳо ба он заруртар аст? телефон заруртар аст ё мехоҳад як хонаи худро дошта бошад ё мошин заруртар аст? муайян мекунад ки барои яъне ҳар кас дар алоҳидагӣ бояд муайян кунад. бубинед, аксарият баҳона мекунанд ки маоши мо бисёр кам аст, даромади мо бисёр кам аст ва бо ин маош, бо ин даромад пул ҷамъ карда намешавад мегӯянд. ва ҳамин баҳона ягон асоси илмӣ дорад? наход ягон роҳи дигаре масалан барои ҷамъоварии пул аз маоши кам набошад? мо ин савол андешаро бисёр мешунавем дар кадом шаҳру ноҳияҳое ки мо бо занҳо дар вохӯриҳо мегузаронем, ин савол албатта пайдо мешавад ва ман фақат як мисол меорам ки ҳатто ҳамун хонандаи мактабе ки ба дасти ӯ мисол 3 сум медиҳем ё 1 сум медиҳем ё 5 сум медиҳем ҳар рӯз, аз ҳамон 1 сумаш ӯ метавонад ҳамин 10% бисёр недем 10 дирҳам 50 дирҳамашро ҳам агар ки ҷудо кард, уже дар ҳамин барои ҳадафи молиявии худаш расиданаш як роҳ мешавад ки пулаш маблағашро зиёдтар кунад. хуб, дар мавриди масалан якҷоя ҷамъоварӣ кардани пул аз ҷониби аъзоёни оила чӣ мегӯед? масалан мумкин аст ки масалан 1 ё 2 ё 3 аъзои оила масалан якҷоя пул ҷамъ кунанд, дар ҳоле ки масалан дар мардуми мо мегӯянд ки ҳамин кори шарикӣ ё қадар баракат надорад мегӯянд. дар ҷомеаи мо ин чиз солҳо уже ҳаст. одамо ин амалро иҷро мекунанд. метавонад ки дар як оила ҳар як узви оила албатта метавонад дар як сандуқда пулро нигоҳ дорад ва барои ҳадафи ҳамон оила якто ин як муттаҳидӣ ҳамеша ёрӣ медиҳад. яъне ин боиси ҷанҷоло намешавад дар идома? албатта бисёр мешавад ки мисол агар шарикон ягон дӯстон мешаванд, дар ин ҳолатҳо бисёртар мешавад. ман рости гап тавсия намедиҳам ки мисол якчанд нафар берун аз оила як шуда ягон маблағ ҷамъ кунанд, лекин дар оила ин ҳолатҳо бисёр мешаванд ва ин ба натиҷаҳои хуб меорад. хуб, як чизи дигар ҳам ҳаст дар мавриди хато кардан ва мо ҳамамон медонем ки баъзан вақт боиси хатоҳои мо боиси он мешавад ки мо пул ҷамъ карда натавонем. умуман дар ҷамъоварии пул мардумон аслан чӣ камбудӣ ва чӣ хаторо содир мекунанд ва чӣ хел бояд ҳамин чиро пешгирӣ кард?
بسیار در بالا گفتم که وقتی که آدم یک مقصد ندارد همون جمع‌آوری کردنش هم نتیجه یگان نمیدهد. بسیاری خطاگی ما در همین است و با هر یک مقصد شما باید یک صورت حساب علایده، یک صندوقچه علایده داشته باشید تا که از آن صندوقچه با مقصد دیگر شما همون مبلغ رو نباید صرف کنید. خطاگی بسیاری ما در همین است. خب در مورد بانک ها صحبت میکنیم. عموما جمع پول حتما با واسطه بانک ها باید صورت بگیرد. مثلا در خانه جمع آوردن پول چی خوف ها داشته میتواند؟ البته هر دوی این راه ها خوف های خود را دارد، پلوس و مینوس های خود را دارد. خلق ما بسیار عادت کرده هستند که در خانه نگاه میدارند و بسیار حالت ها میشنویم که وقتی که اون پول در دست تو است، در خانه است، وقتی که یگان خواهش پیدا کرده، یگان ارزو، یگان چدید خواهش خریدن پیدا کرده و مبلغ دسترس است، در تگی دست تو است، تو میروی اون مبلغ رو میگیری و وقتی که مبلغ دو در صورت حسابی امانتی داره، این به تو یک مانع میشود که تیز رفته همون پول خود را گرفته با این خراجات های نالازمه صرف کنه. حالا بعضی فکر میکنن که چون پرداخت‌های غیر نقدی که رشد کرده است، بعضی فکر میکنن که همین چیز باعث شده است که آدم‌ها سرخرد شوند، چون که مردم پولی نقد رو که نمیبیند نمیفهمند که چه خیلی پول‌هایش خرج شده ایستادند. واقعا آیا همین طور است؟ پرداخت‌های غیر نقدی همین گونه به قبل مینوس دارند؟ اکنون ممکن که برای شخصانی که همین یک چی ندارن، یک نقشه انیق ندارن برای خود چی خیلی مبلغ‌های خود رو صرف کنن، این ممکن که همه خیلی مینوس رو نشان دهد. لیکن این پرداخت‌های غیر نقدی، همین خدمت رسانی‌های غیر نقدی به ما بسیار امکانیت‌های خوب میدن. مثال وقتی که شما معاش گرفته در کارت خود میآید، شما میتوانید یک بار گرفته اون رو با پس‌اندازتان پرداخت تا که در کارت شما مبلغ بسیار نایستد. این به شما یک مانع می شود که همون پولهایتان رو به چیزهای نادرکاره صرف نکنید. این یک به ما نبرات بسیارتر فایده می آورد وقتی که ما درست آنها رو استفاده می کنیم. خب بعضی ها میگن یک عادت دارند پول جمع میکنند، لیکن یک وقت به خصوص میان یگان خرید کلان است میگیرن اون پول رو خرید میکنن، یعنی تا آخر همین کاری خود رو ادامه دادن نمیتوانند. عموما چخیل باید که همین پول ها رو باید صرف نکرد، چخیل باید شخص خود رو مجبور کند که این کار رو نکند؟ یک وریانت چه گفتین که گذاشتن نقشه های بزرگ. باز چی لایف هک های دیگر هست که مثلا حتی در حالی که ضرور است اون پول خرج نکنیم؟ ما میتوانیم چخیل که گفتم چخیل از همون نقشه‌ای که ما داریم بیرون نشویم. میتوانیم مثال مبلغ‌های خود را در دیگر جا نگاه داریم، این چیز رو هم گفتیم. این به ما یاری میدهد. در دیگر جا یعنی در دست یک نفر دیگر؟ بهترش است که در یگان صورت حسابی که شما در نزد خود گرفته نمیگرده. میتواند صورت حساب بانکی باشد، صورت حساب علایده امانتی گرفته میماند که آن به مهلت انیق مانده میشود و آن با شما باز درآمد علاوه‌ای می‌بیارد. اما فایزهایی که جمع می‌شود به شما درآمد علاوه‌ای می‌بیارد و وقتی که آن پول در دست شما نیست به شما همین کمتر یاری می‌دهد. عموما در جمع‌آوری پول به نظر شما چی چیز مهم است؟ چی عامل مهم‌تر است؟ سواد مالیوی، اراده مستحکم یا کمتر خسیس بودن، شکست نفس بودن یا یگان خصلت و عمل و عامل دیگر اینجا مهم است؟ چی مهم است؟ ممکن که هر سه این برای یگان شخص یاری دهد. اساساً همین سواد مالیوی. وقتی که ما یک معلومات داریم که چی خیل راه ها هستند، چی خیل کرده ما جمع‌آوری پول خود را بسیار کرده میتوانیم، این البته به ما یاری میدهد و همین امانتگذاری ما، مبلغ را جمع کردن ما، درآمد علاوه‌ای پیدا کردن، این راه ها به ما یاری میدهند. خب راست است که عادت‌های ناخوبی ما رو با مشکل‌های مالیوی روبرو میکند و نمیگذارد که ما نقشه‌های بزرگ رو عملی کنیم. شما مشاهده کردید این چیز رو و کدام عادت‌های ناخوبی ما میتوانند که باعث مشکلات یعنی مالیوی شوند؟ البته عادت ها بسیار می شود در آدم ها. همین چیزها رو ما همین خیلی که گفتم ربایندگان پول نام میمانیم. فرض هست مثال هستند که خراجات هایی که به ما لازمه نیستن لیکن ما عادت کرده هستیم. فرض میکنیم کشیدن سیگار یا مشروبات یا یگان قمار بازی کردن. فرض این حالت های هستند که به ما یگان فایده نمی آورد و نبرات چی میکند که برعکس به ما
монеа мекунад ки мо барои ҳамин мушкилиҳои худамонро осонтар кардан як амалҳо иҷро кунем. хуб як саволи дигарам ҳаст вобаста ба ҳамин чиз дар мавриди тавсияҳо. баъзан вақт мешунавем ки мегӯянд ки аз синни мактабӣ аз синни боғча бояд ки саводи молиявӣ дошта бошем, аммо чӣ хел масалан дар шароити хона як нафар шахс метавонад ки ҳамин донишҳои молиявиро ба кӯдакони худаш фаҳмонад? албатта мо бояд ҳамин фаҳмондадиҳӣ оид ба ҳамин саводнокии молиявиро баландтар кардан ҳама вақт аз хона оғоз кунем. Аз кӯдакони худамон мо метавонем аз ҳамин хурдсолӣ ба кӯдаконмон аз ҳамин синни вақте ки онҳо ба боғча мераванд, ман ҳамин фақат ҳама вақт ҳамин мисолро меорам ки мо метавонем ба кӯдаконмо фаҳмонем ки метавонем мисол як чизро интихоб кунед то ки ҳафтаи оянда ин чизро гирифта тавонӣ, ё ки ҳамин ба мактаб бачагон ҳамон метавонем нишон диҳем ки ҳамин маблағи худро ту метавонӣ ҳамин қадарашро барои ҳадафи худ ҳамун хонандаи мактаб ҳам як ҳадафи худро дорад, метавонем нишон диҳем ки ҳамин 10% маблағое ки дар даст дорад метавонад барои ягон хоҳишҳои худ иҷро кунад. Як мисоли оддӣ овардани ҳастам дар бораи фарзандони худам. Аз синни боғча ҳамин чизро нишон дода омадем. Ҳозир ки онҳо хонандаи мактаб ҳастанд, ҳар ҳафта ба дасташон пул медиҳем барои ягон хароҷотое ки дар мактаб мумкин дар кор шавад. уже ман мушоҳида кардагӣ ҳастам ки онҳо дар ҳамин бонки финкае ки ман ба онҳо нақл мекунам сурат ҳисобкишодан ва ҳар ҳафта мебиёранд як 20 сум ё 10 сум мебиёранд, ба ман мегӯям модарҷон ҳаминро барои суратҳисоби ман монед ва ҳоло дар суратҳисоби худ зиёда аз 1000 сомон ҷамъ кардааст дар як сол ва мебинам ки дар мисол ягон зодрӯзи ман мегирад, ягон тӯҳфаи хурдакак оварда медиҳад. ҳамун кӯдак ба ягон ҳадафи молиявии худ расидааст. яъне барои дониши молиявӣ доштан ҳатман бояд модарашон дар бонк кор кунад? не, бояд ҳамин волидайн на танҳо модару падар бояд ҳамин суҳбатҳоро бо фарзандашон гузаранд, то ки ҳамун модару падар ҳамин маълумотро дошта бошанд. онҳо бояд дар болои худ кор кунанд, дар ҳамин ягон омӯзишҳо онлайн ҳозир бисёр маълумот бисёр аст. аз болои худ кор карда бояд ҳамин маълумотҳоро ба фарзандони худ нишон диҳем. беҳтарин. хуб, мо як ҳамсуҳбат ҳам дорем ва шумо ин рақамат пешниҳод кардед. Наргиз Иброҳимова ва аз вилояти Хатлон ҳастанд ва умедворам ки мо метавонем ба он кас занг бизанем. биёед ман як бор кӯшиш мекунам ки ба он кас тамос бигирем ва мо ин таҷрибаро шунавандаои азиз дар барномаҳои дигар низ доштем ва ба чанд нафар аз истифодабарандагони маҳсулоти бонкӣ ва аъзоёни клуби бонувони финка тамос гирифта будем ва имрӯз низ як кӯшиш мекунем ки бо Наргиз Иброҳимова тамос бигирем. қайд кардани ҳастам ки ин кас Наргиз бисёр иштирокчии аъзои клуби фаъоли аъзои клуби мо мебошанд ва ба ман ҳамин ҳодисаи худро оиди чӣ хел маблағгузории худро зиёд кардан нақл кардан. апай Наргиз, салому алайкум. ва алайкум ассалом. ман Субҳон ном дорам, Ҷалилов аз радиои Азия Плюс барои шумо занг мезанам аз эфири мустақим ва рӯбарӯи мо ки нафаре нишастанд ки шумо касро бисёр хуб мешиносен. ин кас Гулноза Солиева ҳастанд ва шумо фурсат дорем ки камакак суҳбат кунем дар эфири мустақим? бале, ман бисёр шод ҳастам аз суҳбат бо шумо. зинда бошен, саломат бошен. ташаккур мегӯям. биёед аввалтар аз ҳама дар бораи самти фаъолияттон апай Наргиз суҳбат кунем. дар кадом самт фаъолият мекунен ва ба чӣ корҳо машғул ҳастен? айни замон ман иҷрокунандаи вазифаи бахши кор бо занон ва оилаи назди мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри Левакан мебошам. солҳои пеш аз соли 2012 инҷониб ба ҳайси мушовир тренер дар барномаҳои байналмилалӣ кору фаъолият мекардам ва аз соли 2022 инҷониб бо ташкилоти амнияти қарзии хурди Финка ҳамкорӣ кардаму шиносоӣ пайдо кардам. аз имкониятҳои онҳо шинос шудам ва 2 сол аст ки ман мизоҷи ташкилоти амнияти қарзии худ рошан ки дар онҷо депозит шудагӣ ба номи худ ва наберам. хуб, ва ин баъди суҳбатҳо, баъди машваратҳо, баъди ҳамин гуна тренингу семинарҳо ба ҳамин хулоса омадед ки ин кор ҳатман зарур аст, ҳамин тавр? бале, то он дам ман ростӣ дар ягон ҷо маблағи худро пасандоз намекардам. вақте ки бо
клуби бонвони финка шинос шудам ва худ низ дар байни як гурӯҳ занон тренинг гузарондам оиди ба қайдгирии буҷаи оила ва оиди соҳаи кишоварзӣ ҳамчун тиҷорати хонаводагӣ ва худ дар расти ҳамин омӯзишҳо ва суҳбат бо аъзоёни гурӯҳ бо занон худ ки ба онҳо маслиҳат медодам ва худам ҳавасманд шуда рафта дар ҳамин клуби бонвони финка аъзо шудаму ҳамзамон депозит шудам. хуб апай наргиз, то кадом андоза ҳамин донишҳои молиявӣ барои занҳо махсусан дар деҳо дар ноҳияҳо муҳим аст? То кадом андоза муҳим аст? ва масалан дар он ҷоҳое ки имконият маҳдудтар аст, деҳаҳое ки дуртар ҳастанд, занҳо чӣ хел метавонанд ҳамин донишҳоро бигиранд? медонед чи чун ман тӯли қариб 15 сол дар 12 ноҳияи вилояти хатлон маҳз бо ҳамин занони хонашӣ ва соҳибкорони хурд кору фаъолият мекардам ва онҳо гӯем ки 100% муҳим аст, хато намекунем, чунки онҳо имконият доранд ки чӣ дар заминаи кишоварзӣ, чӣ дар тайёр намудани либосҳои миллӣ ё аврупоӣ ва чӣ дар тайёр намудани дастовардҳои ҳунарҳои беш доранд, лекин онҳо ҳамонаро ба фурӯш бароварда наметавонанд ё ин ки онҳо имконият надоранд ки маблағе дарёфт кунанду ҳамин корашонро дар ҳамин самт камтар ривоҷ диҳанд ва чиё нишон медиҳанд, чӣ мегӯянд, таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки онҳо аз ин хурсанданд ва бисёри вақт онҳо дар пайи ҷустуҷӯи маблағу грантҳо мешаванд ки клуби бонвони финка ба онҳо як имконияти васеъеро дастрас мекунад. агар ҳамин ман дида истодам ки солҳои охир ҳамин бонвон бо як завқу ҳаваси зиёд ба ҳамин клуб омада аъзо мешаванд, чунки афзалиятҳои ҳамин клуби бонвони финка ин бо поизи пасандоз ва қарзҳо дастрасанд ва дастгирии дарёфти грантҳоро низ доранд. инчунин ва ё метавонанд баҳри илҳом бахшидан ва баланд бардоштани ҳавасмандии занон барои гузаштан аз назария ба амал ва расидан ба рушду пешрафти шахсӣ ва касбӣ ва кӯмаки зиёд мерасонанд ва онҳо ниёз доранд. ва чун ман ҳоло дар бахши занон кор мекунам ва муҳтарам ҷаноби олӣ ҳамин ҳунарҳои мардумиро бисёр карда истодааст, мо албатта ки боз барои занон як кӯмаки дигар мешавад ки барои ҳамон ҳунарҳои мардумиашонро ривоҷ додану ба фурӯш баровардан ин як қадами устуворе мешавад барои занҳои дар деҳот хонашӣ. хуб апай наргиз, шумо гуфтед ки ба депозит кушоден ба номи худатон, ба номи набираатон. умуман ҳамин чӣ хел қабул мекунанд набираҳо пул ҷамъ куниро ва онҳо медонанд аллакай дар бораи ҷамъоварии пул, дар бораи муҳим будани ҷамъоварии пул медонанд? рости набираи ман ҳоло хурд аст, ман ба номи вай депозит кушодам, лекин дар дигар маҳалло вақти мо кору фаъолият мекардем оиди ба қайдгирии буҷаи оила, бале будам шахсоне ки онҳо маблағро ҷамъ карда аз ҳамон маблағ дар тобистон масалан барои либоси мактаб ва барои харидани заргӯш ё мурғ, ин таҷриба буда, кӯдако маблағро ҷамъ карда мурғ харида онро зиёд мекарданд ва мефурӯхтанд ё ки тухмаша мефурӯхтанд. ин аз нақли худи занҳои хонашин ки кӯдаконашонро ба ҳамин роҳ вай кардам, ҳамин роҳҳоро нишон додам. беҳтарин, зинда бошед. ташаккур мегӯям барои шумо, муваффақият мехоҳам апай наргиз ва барору баракатро. зинда бошед. раҳмати калон. саломат бошед. хуб, шунавандаи азиз, мо бо Наргиз Иброҳимова суҳбат доштем. аз шаҳри Левакан буданд ва дар бораи таҷрибаашон гуфтанд, дар бораи депозит гузоштан гуфтанд ва дар суҳбати мо ҳастанд. дар эфири мустақим Гулноза Солиева, менеҷери барномаи фарогирии занон дар ташкилоти амонатии қарзии хурди Финка, ва дар қисмати ниҳоӣ ман мехостам ки шумо чанд тавсияро барои шунавандаои мо бидиҳед, махсусан барои занон.
хуб махсусан барои занҳо аз оилаҳои муҳоҷирон чӣ гуна мумкин аст пасандоз гузоштан, чӣ гуна бо пули кам пул ҷамъ кардан мумкин аст ва чаро доштани донишҳои молиявӣ барои махсусан занон ва кӯдакон ин бисёр муҳим аст. умедворам ки имрӯза эфири мо ба шунавандагони имрӯза мувофиқ буд ва як фоидае гирифтанд ва дар ҷамъбасти ҳамин суханҳое ки мо гуфтем якчанд гуфтанӣ ҳастам ки якум албатта хароҷотҳои худро сабт кунанд, дар ягон ҷо навишта гиранд, сабт кунанд ва аз кадом даромаде ки ваё мегиранд албатта дар аввал 10% онро ҷудо карда дар пасандози худ гузоранд, як ҳадафҳои молиявии худро аниқ кунанд, нақшаҳое созанд, қадамҳои майда барои худ муайян кунанду бо ҳамун қадамҳо ба сӯи расидан ба ҳадафи молиявии худ роҳ гузоранд ва албатта воситаҳои хизматрасони ғайринақдиро истифода баранд ва албатта ба ҳамаи қоидаҳои риояи қоидаҳои асосии бехатарӣ истифодаи ҳамин воситаҳои ғайринақдиро риоя кунанд то ки ба домани қаллобон нарасанд. ба ҳама хоҳишмандам ки саводнокии молиявии худро баланд кунанд ва ба ҳама нақшаҳои худ орзуҳои ширини худ расанд. беҳтарин, ташаккур мегӯям барои шумо ва сипос мегӯям барои ин ки як суҳбати хубам доштем ва сипос барои ин ки воқеан берун аз эфир ҳам шумо ҳамеша кӯшиш мекунед ки барои доираҳои муайяни мизоҷони бонк, шунавандаҳои мо, мардуми мо ини донишҳои молиявиро биомӯзонед, дарсҳо бигзаред ва умедворам ки ин кор бори шумо натиҷаи хуб медиҳад. хуб, шунавандаҳои азиз, мо суҳбат доштем бо менеҷери барномаи фарогирии занон дар ташкилоти амонатии қарзи хурди Финка Гулноза Солиева. Сипос мегӯям барои меҳмони барномаи мо ва ёдрас мешавам ки ин барнома бо дастгирии барномаи Remit Prime ифат ки аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мешавад, якҷоя бо Бонки Миллии Тоҷикистон таҳия мешавад ва агар шумо вобаста ба ҳамин барнома мехоҳед ки маълумоти бештар бигиред ё дар пурсишнома иштирок кунед, метавонед бо телефони 937 58 0036 занг бизанед ва хуб дар пурсишнома иштирок кунед, ба саволҳо ҷавоб биден ва назари худро баён кунед вобаста ба ҳамин лоиҳа, вобаста ба мавзӯъҳои мо ва умедворам ки ин барои беҳтар шудани барнома кӯмак мерасонад. Сипос барои шумо. ташаккур барои шумо. хуб, шунавандаҳои азиз, инҷо бо шумо ҳам худоҳофизӣ мекунем. бо бинандаҳои азиз низ ҳамчунин барор, баракат ва саодатро бароятон таманно дорем. Субҳон Ҷалилов будам. худо нигаҳбон.